дафтаро иншо нанависен илтимос. Ки дора уже дсе дафтаре ки пур шидаги ай хондан. Лекин натиҷа нест вообще. О дафтароро имрӯз бирен дар бутен ягонҷода. Бисёриҳо фақат мақсадои пулӣ мемонанд. Ма бояд сум кор кунам. Сум яке аз беҳтарин инструментҳое ки хушбахтиро сохтанад. А илми идораи ҳамин сума надошта бошед, вай сум чӣ меша? Ма 10 сол бизнес мекунам. Оборот миллион, 1,5 миллион болоай. Даромад 50,000 болоай. Сум чанд сум ҳозир дорӣ? Одаме ки 50,000 сомон дар бозор кор мекунад, дар ҳолати сухтори бозор чӣ мешавад? 20 сол ай қарз намебурад. Дар дарсҳои моро ҳам ҳастай. Одаме ҳастай ки 5 сол қати бародаре ки ай як модару падар таваллуд шидаги 5 сол ай суҳбат намекунад. Лекин ваё мебиёянд ба чӣ мақсад? Ман бояд сум кор кунам. Ман бояд сум. Тарак залам гирем кунем. Салому алейкум. Мисли ҳама вақтайна ҷои холӣ нест қариб да зал. ранги умеда дар қафо будам қариб худам гирья мекардам ози. Ранги умеда мо зиёдаи 300 нафар дорем ки куллан зиндагишон иваз кардагиянд. Дар 3 моҳ умеда 300,000 сомон зиёд фоида кардагияй. Ай нол. Представед кунед 300,000 сомон ай нол. Бе ягон ҷамъ кардани пул. Агар ки мо ҳамаи кейсомона, ҳамаи шогирдое ки результат кардагиянд нишон медодем, мумкин 2 моҳ агар шумо ҳар рӯз соати 10 саҳар меомаден то 8 бегаҳа тамошо мекарден, мумкин дар 2 моҳ ҳамаи видео тамом намешуд. Худам як қоида дорам барои худам. Як қоидае дорам ки одаме ки дарсҳо медрояд, асоби на трансформатсия, ин дарс бояд беҳтарин дарси зиндагии ваё шаванд. 2 рӯз дар шумо умуман дига одам мебуроед. Айрои статистикаи мо 60% одамо имрӯз ҳеч бисёр чиза намефаҳманд. 60% пага мефаҳмед. Имрӯз 2 рӯзе ҳастае ки метавона куллан ояндаи шуморо тағйир ёва, яъне ӯ фикрое ки шумо имрӯз мегиред, ӯ қаророе ки шумо имрӯз мегиред, куллан метавона зиндагии шуморо тағйир ёба. Барои ҳамин илтимос арзандае ҳастае ки шумо дар телефон нашинед. Сиёмкаи телефон, яъне мо ягон чизи ба ҷои надорем ки ба ҷо кунем, ё ки одамое ки ба ҷои диктафон мекунанд, запис мекунанд, мо ягон чиз ба ҷои надорем. Яъне сиёмка намондани ва истифода набурдани телефони шуморо мо ба мақсаде мегем ки шумо ҳамҷа результат бигирем. Мо фикри шуморо бисёртар мекунем. Барои ҳамин телефон истифода набарии шумо, яъне мо ягон секрет надорем, просто барое ки шумо имрӯз натиҷа бигирем. Барое ки вақте ки шумо дар телефон мешинед, як кас менависа, як кас ҷавоб метен, камера мекунен, рӯтон дар сини ман нестай, рӯтон дар сини камерай, яъне ӯ натиҷае ки мо мехоҳем ки шумо дар ҳамин ҷа бигирен, ӯ натиҷа намешавад. Дар дафтаро иншо нанависен илтимос. Ки дора уже 2 дафтаре ки пур шидаги ай хондананд. Лекин натиҷа нест вообще. О дафтароро имрӯз бирен дар бутен ягонҷода. Бе иҷозат ва бе балангӯя гап назанен, просто ягон савол шид, о дастотона бардорен, вақти саволода 90% саволое ки шумо дорен ва ҳамин ҷа омадагиен, ин саволоро мо уже медонем. Яъне шумо бе савол додан 90% ҷавобтона мегирен. Саволое ки мемонад охири ҳамин рӯз ё ки пага мо ҳаракат мекунем ки ҳамаша ҷавоб битем. Бисёриҳо мепурсанд ягон китоб савет бите дар ҳолати ки ту нав раҳи зиндагита ёфтанӣ мешӣ, кадом китобро хондан дар кораи то 5 китоба метиҳем шумода. И шаблон мо ҳамавақт ма и шогирдои мо ҳамавақт ҳар сол мақсад мемонем, яъне ай сол ба сол мақсад мемонем. Мисол ма 55 мақсад мемонам ҳар сол. Мақсадҳо дар 9 соҳаанд, 9 соҳаи зиндагианд. Масалан саломатида, масалан бисёриҳо фақат мақсадҳои пулӣ мемонанд. Ма бояд сум кор кунам. Ма бояд сум кор кунам. Ма бояд сум кор кунем. Некем масалан байни шумову оила, масалан байни зану шавҳар, байни падару модар, байни шумову падару модар, байни шумову фарзандо имконияти калон барои мақсадмоние. Мо ҳамавақт мехоҳем ки бизнесмон асос кунем, лекин фикр намекунем ки муомилае ки қати занмон дорем ҳамира чӣ асос кунем. А муомилае ки қати падару модар бисёри вақт дорем, қати фарзандо бира дарс кун, гӯшоро бикашем, бизанем, шапалоқшап кунем, ҳақорат кунем, итари гап занем. Дар ин чизо мақсад мондан, кашф кардан чи чашмомон курай.
мо да фақат сум дар кора, фақат сум дар ӯе ки мо шахсияти худмона бисозем. Масалан қарор бирорем ки ами сол ма дига ҳақорат намекунам. яке аз қарорҳои муҳими ма ин ки ма ҳақорат намекунам. Масалан қарор бирорем ки одамое ки мара таг мебаранд, одамое ки энергияи мара мегиранд, ма қарор бирорем ки дига хати ино гап назанам. Масалан ма қарор бирорем ки ма ҳамин сол 5 давлати хориҷара сафар кунам, саёҳат кунам. Масалан ма қарор бирорем ки падару модар ма гирифта ба ягон давлати дига бара мисол Дубайя тамошо бикунам, Стамбула тамошо кунем. И хеле мақсадора мо чӣ кор мекунем? Даже дар фикраш нестем. Барои ҳамин дарсҳои мо на фақат дар бораи тиҷорат, мо дарсҳои алоҳида оиди падару модар дорем, дарсҳои алоҳида оиди шахсият дорем. И яъне бисёриҳо савол метавонанд ки чӣ ҳамин мақсадора бимонем, яъне ягон шаблон нест, ҳамин шаблон ҳаст. Ҳамин шаблона мо барои одамое ки ду рӯз то охира меистанд, ҳамин шаблона метем. барое ки ман бисёри одаморо медонам ки айма 10 баробар пул доранд, гап надорам. 10 баробар сумшон айма зиёд аст. 10 не 100 баробар. Лекин 100 баробар зиндагиш аймада лах-лахай. Просто фарзандо шумш мебинанд. Просто муомила нест. Сум проблема нест. Як чиз дорад дар зиндагӣ. Мисол, намегум ҳама, но ҳаста шахсияте ки як чиз дорад. Чӣ? Фақат сум. Муомила нест. Муҳит ҳама кияй, ҳама одамое ки агар ҳама одам пага бе сум шава ку, ҳеҷ кас пешаш намебиёяд, ҳеҷ кас. яъне ҳамсояш хабаргирӣ намебиёяд. Барои чӣ? Барое ки мо фақат мақсад пул монда рафтагӣ. Фақат пул. Чанд сум. Но мо яке аз принсипҳои мо ҳамие ки на фақат ба миқдори пул, а ҳаматарафа рушд кунем. Ҳаматарафа. Ки метавона гуфта? Ба кадом мақсад омадед инҷа? Барои чӣ омадед? Ай ҳама бисёр, ай ҳама саволи популярный, ҳамие ки ака ягон совет бите. бисёри вақт одам мега ки ягон совет бите. Ман надидам ки мисол ягон одам ба совет хушбахт шудагӣ бошад. баъд нигоҳ кунед, да? Мақсади мо, мақсади дарсҳои мо шуморо бой кардан нестад. мо намехоҳем ки шумо просто бой шавед, сумдор шавед. барое ки хушбахтӣ дар сум нест. хушбахтӣ дар сум нест. Некем сум яке аз инструментҳои муҳим барои хушбахтӣ сохтан аст. яъне як хело чӣ меган? Меган ки хушбахтӣ вообще дар сум нест. Лекин куллан ҳам хато аст. Масалан сум чи аст? Сум ранги инструмент аст, сум ранги машина аст, сум ранги корча аст. ба кадом ҷиҳат? Масалан корча чизи хуб аст ё чизи безеб? Не, вобаста, ҷавоби беҳтаринаш медонед чи аст? Вобаста аз оне ки чӣ хелира истифода мебарӣ. Агар ту разбор барои қадид корча барӣ, конечно корча безеб аст. Лекин агар дар хона салат кунӣ, гӯшт реза кунӣ, помидор кунӣ, авқот кунӣ, оилата бихӯронӣ, и чизи хуб аст ё безеб? Мошин чизи хуб аст ё безеб? Агар ту мисол бераагардӣ кунӣ, авария кунӣ, дрифт кунӣ, қоидора вайрон кунӣ, одам бизанӣ, мисол ҷарима кунӣ, и чизи мошин дар ин ҳолат хуб аст ё безеб? Дар ин ҳолат мошин безеб аст. Лекин агар ту кор тезтар шава, мисол одамое ки такси кор мекунанд, мошина истифода мебаранд, штоб даромадшона зиёд кунанд, штоб мисол хона авқот баранд, ризқи рӯзишона пеш баранд, дар ин ҳолат мошин чи аст? Мошин хуб аст. барои ҳамин дуруст нест гуфтан ки ай сум фоида нест ё ки гап дар хушбахтӣ нест, хушбахтӣ дар сум нест. Сум яке аз беҳтарин инструментҳое ки хушбахтиро сохтан аст. Некем агар илми даромад ва на фақат даромад, а илми идораи ҳамин сума надошта бошед, вай сум чӣ меша? Ранги корчае ки дар дасти як хулиган ғалтидагӣ. То есть баъд чӣ меша? Баъд сар меша. роҳи хато, сармояи хато. урӯз консултатсия доштум 3 рӯз пеш, 3 рӯз 4 рӯз пеш буд, намедонам одам ҳаста нест вале ҳамҷода. Ман 10 сол бизнес мекунам. 10 сол зиёд шид бизнес кардистам. Оборот 1,5 миллион боло аст. Даромад 50,000 боло аст. Гуфтам чанд сум ҳозир дорӣ? Ҳозир чанд сум дорӣ? Капитали чанд сум аст? Ягон сум мегӯ. Чӣ дар киҷое бор мега? Мегум дар киҷое сум? Мега сум дар бор аст, бор дар киҷое мегум. Бор мега дар бозор. Агар бозор ту сар мехезӣ, меган ки бозор дар гирифта, чӣ кор мекунӣ? Худма мепарто мега. Ман гуфтам чӣ 10 солаи суми ту олиам да ба охир да медонӣ чӣ гуфт? Ака як гап бугум? Гуфтам бугу. Гуфт ака ҳаму борам ай худм неста. Гуфтам хорошо, ту 10 солаи 50,000 кор кардасти, соҳиби чӣ шидӣ дар 10 сол? Чанд хона, чӣ дорӣ? Ҳичи надорам мега. Аммо хонаи
ам хонае ки буд як хона ҳамон дар душанбе не ду магазин дар бозор гуфтум магазино май худд нест рост мегӯяд ка уҷа 5 сола шартномае гуфтум хоб масалан пага ту бекор мондӣ ақл тура мегӯяд ки ман тура 10 сол иқа қувват додум иқа энергия додум 10 сол саҳар мехести соҳиби чӣ шидӣ дар 10 сол чӣ кор кардӣ иқа пула ба гуфтум ту ҳар моҳ 50,000 хароҷоти шахсӣ доштӣ не мегӯяд чанд сум буд ами 5-7 ҳазор буд мондагиш чӣ мондагиш обратно борда мерафт хорошо ту оборот кардӣ 10 сол соҳиби чӣ шидӣ не охи уҷа остатка бисёр монд амура арзонтар фурӯхтум борам рафт то есть 10 соли кор чӣ ай бефоида просто 10 сол ҳаёт сӯхт гуфтум ту агар 7,000 сомон як ҷо маош қати кор мекардӣ риск намекардӣ хубтар буд ту имрӯз 5 сол ёштар метофтӣ барое ки ҳозир 10 сол пиртар метова фаҳмиде не айҷаҳати чӣ айҷаҳате ки кор фақат кор риск кор бо $130,000 да бори мардум дар складаш ховай ман гуфтум фикр кунед мешава ки бихеза бозор дар гирифта гияд мешава мехешида чӣ мешава бад тамом 120 одаме ки 50,000 сомон дар бозор кор мекунад дар ҳолати сӯхтори бозор чӣ мешава 20 сол ай қарз намебирояд ай депрессия намебирояд ай стресс намебирояд мегӯям ба фикр то есть аввал фикр мекард ки проблема дар сумай оборот бошад оборот нарасидестай мода просто мода оборот нарасидестай мутаассифона бисёриҳо намедонанд вообще барои чӣ мебиёям ман бояд пулдор шавам барои чӣ мебиёй ха ягон чизи нав гӯш яъне сабаби омадани мо дар инҷа чӣ ай якум сабаб на ин ки ай ман совет бигирен илтимос ай ман совет нагирен на ин ки ай дига кас совет бигирен на ин ки масалан маркетинга бифаҳмед ман инҷа омадум маркетинг агар ман қати шумо 15 дақиқа суҳбат кунам ва камтар дурум бирам камтар дар бораи падар пурсам камтар дар бораи муомилаи модар пурсам камтар дар бораи муомилаи фарзанд пурсам шумо гирья мекунед лекин ба мақсади маркетинг мебиёед то есть дандон нест шумо шикам соз кардастед якум дараҷа шумо иҷа мебиёед ки шахсиятона алиш кунед шумо фикронитона алиш кунед то ки бифаҳмед ки якум проблема дар куҷоае то есть фаҳмидани проблема фаҳмидани мушкилӣ 50% роҳи ҳалли мушкилӣ айрӯи таҷрибаи дарсое ки мо гузарондем баъд аз оне ки одам муомилаша бо додари худаш одаме ҳастае ки дар ҳамин ҷам ҳастае ман медонам дар дарсои моро ҳам ҳастае одаме ҳастае ки 5 сол қати бародаре ки аз як модару падар таваллуд шидагиай 5 солай суҳбат намекунад 5 сол кадом бизнес кадом проблема шидагиай гап намезанад 5 сол одаме ҳастае ки 20 сол қати падари худаш гап намезанад ман падар надорум мегӯям одаме ҳастае ки қати модараш муомилаи соз надорад одаме ҳастае ки қати занаш муомилаи соз надорад қати зан барои вай чия як робот пилисосай дар хона масалан на ҳама но бисёриҳо лекин ваё мебиёянд ба чӣ мақсад ман бояд сум кор кунам и мо фаҳмидем ки ёфтани дарди асосии зиндагӣ ва соз кардани дарди асосии зиндагӣ баракат ба ҳамаи кор метиҳад то есть одамое ки задеста буданд 6 моҳ 5 моҳ дар тиҷорат проблема доштанд натонистеста буданд баъд мефаҳмем ки оказывается и одам 15 сол қати падари худш гап намезанад баъд вазифа медиҳем ки бира биё отата ва мера оташона меёванд баъд аз ёфтани падар ранги кино мешавад мегӯяд ки ман 5 моҳ фурӯхта наметонистум баъд аз ки қати падарам вохӯрдум ҳамун ҳафтаашда дута фурӯши калон кардум ки даромади калон кардум барои ҳамин ман мехоҳам айтани шумо бугум шумо барои чӣ омаден шумо омаден ки дига одам шавед шумо омаден ки ниёзи совет нашавед аз худтон аз совет